барои соҳибкорон ва блогерон. баъзе нафарҳо мумкин пеш аз видео кардани мо ягон ҷои дигар мефаҳманд ана аммо дар авф дохил мешаванд. Тамом. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. худованд кунад ки доимо ҳамамонро нигаҳбон бошад ва худованд кунад ки доимо тансиҳати хуб бошем. бародарои азиз, мавзӯи муҳим пешкаши шумо мегардонам барои кадом кор дар Федератсияи Русия қонуне қабул шуд ки 8 сол аз озодӣ маҳрум мекунад. бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайку гузориро дар видео фаромӯш накунед. тамошобинони азиз ва гироми қадр, мабодое ки худтон ё падару модаратон ё ки ба ягон хеши табортон тӯҳфа карданӣ мешавед ҳаҷи умра рафтана метавонед ба ширкати Муслима Тур сафар кунед. номеро мебирояд, видеоро тамошо кунед чӣ хел ҳоҷиёро қабул мекунанд ва чӣ хел ҷобаҷӯшон мекунанд. иншааллоҳ ки пушаймон намешед. бародарои азиз, мо иншааллоҳ ки якояки шуморо анами хел қабул мекунем ва ҷобаҷӯтон мекунем. ҳатман ба мо муроҷиат бикунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо пардохт дар Инстаграм ва Фейсбук то 8 соли зиндон. огоҳӣ барои истифодабарандагони Инстаграм ва Фейсбук, барои соҳибкорон ва блогерон. гуфта мешавад ки хариди обунаҳои пулакӣ, нишони кабуди тасдиқ, яъне ки галочка ва дигар функсияҳо дар Инстаграм метавонад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ оварда расонад. ҳар гуна интиқоли маблағ ба суратҳисоби онҳо ин бевосита маблағгузории ташкилоти манъшуда мебошад. як ҷузъиёти муҳим вуҷуд дорад. маблағи интиқол аҳамият надорад. фарқ надорад ки шумо обунаро ба маблағи чанд доллар харидорӣ кардед. гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия истифодабарии мета низ мамнӯъ мебошад. яъне ки дар Федератсияи Русия огоҳӣ кардан барои ҳамаи истифодабарандагони шабакаи Инстаграм, касе ки подписчик мехарид, касе ки галочка мехарид, ана ҳамин корҳо, хариданҳо метавонад ки шуморо аз озодӣ маҳрум кунад ва ҳамин хотир худдорӣ кунед. ба хотире ки Федератсияи Русия истифодабарии ҳамин чизоро дар худаш ки манъ кардагиае ва шаҳрванд дар ҳар куҷое ки ҳастед қонуни уҷара бояд хуб риоя кунанд. муҷозот тибқи қонуни Федератсияи Русия барои ин кор ҷарима то 700 000 рубл ё корҳои ислоҳӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 8 сол. ин асос тибқи моддаи 282 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия пешбинӣ гардидагиаст. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошем бародарони азиз. дар ҳар куҷое ки мо шумо қарор дошта бошем бояд қонуну қоидаи уҷара хуб риоя кунем. комментарияҳои шуморо мехонем, камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем. эраҷ нависондаед. ака амнистия кай мешавад? амнистияи муҳоҷиронро дар назар дошта бошӣ, агар ҳозир маълум нестед. агар авфи зиндониҳоро дар назар дошта бошӣ, аллакай қонун дар Тоҷикистон имзо шудагӣ аст. рамазон нависондаед. салому алайкум ака, мо Россия омадем. аэропорти Домодедово мора гардонданд. паспортомона печати аннулированӣ заданд. мо ба баргашта бирем метонем? не мутаассифона. агар бе печат мебуд метонистем ки дар бори дуюм мақсад вориди Федератсияи Русия бишем. абдуллоева нависондаед. илоҳо ҷаноби олиро ҳамеша болои сари мо зиндаву саломат нигаҳ дорад. омин. худованд кунад ки президент ҳамеша соҳу саломат бошад. худованд кунад ки ватани мо ҳамеша тинҷу ором бошад ва худованд кунад ки мо ҳамеша кӯшиш кунем ва саҳми худмонро барои пешрафту барои ободии ватану миллат бигузорем. ҳама вақт худо ҳамамона нигаҳбон бошад. сироҷ нависондаед. ассалому алайкум акаҷон. 22 сентябр 27 мешавад. хизмат мебарад. нафарҳое ки 27 сола мешен аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. зуҳро нависондаед. салом ака, ман дар моҳи январ патентспорӣ рафтам, отказ додам ки пеш ному фамилия Алиш кардагӣ будам. чанд сол пеш айрӯи ҳамин отказ додам. ман метавонам бо рафта Россия мегуфтем. рафта метонед, лекин як гап пайдариҷа ки вақти отказ дода бошанд, аннулировать карда бошанд, шумо ҳоло патент гирифта наметонед. Гулбаев нависондаед. гапи нав гап занака. ҳай гапи навай, гапи кӯҳнае ки ҳамин чи информатсияе ки даставерне мо дастрас мекунем,
иншааллоҳ ки ҳама вақт пешкаш мегардонем. баъзе нафарҳо мумкин пеш аз видео кардани мо ягон ҷои дигар мефаҳманд иш проблемаи мо нест. бародарон урунбек нависонда: салом бародар, ман патент самара дорам, метавонам дар Москва перевод кунам ё ки граница нарафта патент гирам? Пешакӣ раҳмат. граница нарафта дар як ҳолат метонем: трудовой договор доштагӣ бошед, агар бегзаштани граница бале метонем. ҷалолиддин нависонда: салом ака, ман прописка дорам, граница бурам мешавад? ҳамин касе ки граница гузаштаниен бинем ки ягон проблема надошта бошен, баъд дуброин хубтара, ба хотире ки проблемаи доштагитон метавона шуморо обратно иҷозат натиҳанд барои Россия дуромадантон. як нафар нависонда: ассалому алайкум бародар, дар маҳбасҳои зиндони Россия ҷазо гирифтагиҳо авф мешаванд? танҳо занҳое ки ба Тоҷикистон интиқол дода мешаванд аз зиндонҳои Россия ана аммо дар авф дохил мешаванд. Тамом. як нафар нависонда: ассалому алайкум брат, аз аллатая корона қарздор бошед, аз 100 000 патент продлит карда мешавад ё не? Пешакӣ раҳмат брат. аз аллатая корона вақте ки шумо маблағи калон қарз доред, проблема дар ҳамун ҳолате мешавад ки агар золотая корона шуморо дар суд бутиҳад. то вақти дар суд надодан дар ягон ҳолатҳо дигар мушкилӣ шида наметавонад. як нафар нависонда: кадоме нависайтира роста гуфта, чӣ лозимае ҳамин хеле гапҳои бекор? ҳамин ҷа нависай, патент нест, ҳамин гапа бугу чӣ шид? ҳамин гап. як бесаводи дигар бо худи навиҷа нависонда ёзӣ. ман мегӯям ки кадоми саводи хуб надорен, канали ман надорен тамошо накунен. ин канал барои аблаҳ ва барои бесаводо нестай, барои одамое ки ақли хуб доранд, мафкураи хуб доранд, сарфаҳм як гап мераванд. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, шери нарихда 5 сол мешавад ки хитаб бале шидам. зиндаву сарбаланд бошем бародарони азиз. худованд кунад ки умри дароз дошта бошем. худоҷон доим нигаҳбонмон боша. ҳамн вақтҳои бекорӣ ягон видео мекунем ва ягон информатсияҳои хуб даставерни пешкаши шумо мегардонем. саломат бошем бародарон. оятулло нависонда: аз Россия рафта мешавад? мо ният дорем, гражданин нестем, мехоҳем равем, илтимос ҷавоб диҳед. мо аз шаҳри Екатеринбург ҳастем. аз куҷое ки бошем бародарон мешавад, фарқ надорад дар Россияем, дар кадом давлати бошем. шумо то қадар ҳамун WhatsApp нависен, иншааллоҳ кори шуморо ҳал мекунад аз тамоми ҷои будагӣ. як нафар нависонда: салому алайкум ака, ман гости рафтам омадам, сроки паспорт буд шид, паспорти нав гирифтам, бо рафта метавонам гости ё ки 3 моҳ баъд барам? ҳозир тибқи қонун агар ба назар бигирем, дар як сол як бор иҷоза додагианд барои касое ки гости медоянд. яъне обратно аз Россия ки ту биромадӣ бо бихоҳӣ бирай, баъди 9 моҳ ҳуқуқ ва иҷоза дорӣ ки вориди Федератсияи Россия бошад. леки дар инҷа бо як гапи дигар ҳам аст бародарои азиз, ки дар амал ҳамин чиза қадар ба назар намегиранд. баъзе нафарҳое ки аз Россия мебироянд мигратсиони картаи госиқатӣ, бо мебинӣ 1-2 моҳ пас рафтанд ва дар ҳамун даромадан ба Россия эътибор наметиҳанд, ҳамин чиза қадар аҳамият наметиҳанд ва мемонанд ки бидроянд. зинда ва сарбаланд бошед. видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.